ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Инама бо дуоҳои шумо дар назди очаҷонум расидам. ҳазор раҳмат ки ин қадар дуоҳои хубу беҳтарин мекунед. Миннатдорӣ бепоёни хума ба ҳар яке шумо мерасонам. соқу саломат омадам. соатҳое бигем ки 3 шабона буд. ана акам кати оилааш омадан гирифтан. Мана бигем ки да соати 3 шаб ташкилиё сад. ҳама хуб, тенҷ, очаҷонум соқу саломат. баъд заказ кардагӣ будам ма 1 моҳ пеш. ами якта тилофурӯши ами шаҳри Новосибирск ва ба фикрам ҳаматон мешиносед шахсоне аки ай Новосибирскан. браслет заказ кардагӣ будам ки дар болош бинависанд ки Сайда партнёр Фаберлик. закази ма бигем ки тайёр шид. 97,000 русӣ шид инами браслет. падзаказ бо ва камтар қиматтар. падзаказ ранги бренд мешава. аи ма сепичкаву чалаву гӯшпоша доштум. браслета заказ кардам ки ҳамаш комплект шава. ино барои ягом ҷо рафтан беҳад ба зебаки хушруван. мошаллоҳ беҳад маҳқулум шид. ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳаматон ба субҳ бахайр. ана мо дар шаҳри Новосибирск қарор дорум. ма соати 3 шаб буд омадам ака. ана хаштем чойпой хӯрдем ташкилиёмон сад. ана издания омадам. айҷа як дар кораи ман где-то 1 соат пас ма бояд тайёр шавам. ҳамонҷои баромадам барам. инам хази соҳиби магазинам вая шират дорум. биёя медурем дар кори ман мегирама срочни мебрам. ина шаҳри Новосибирск бо хина кайёфи шаҳри гарм. иҷа боша тамошобинони азиз, ба сари дастаи гул омадам. менеҷере ки ҳама вақт мада кӯмак мекуна айми шаҳри Новосибирскай аки имрӯз вохӯрӣ дорем. имрӯз баромади ма мешава насиб иншоаллоҳ. ма омадам бисёр ҳам гулҳои зебо. дар гуло гап нест. гуфтам ай ҳама дастаи гули беҳтарини зебову хушрум кунем. ҳамаша роза кати тайёр кардан. розаи сафед, зард, сирх, ҳар хела барои ҳамон занак мебарам. ана тамошобинони азиз, ана мездания хушруда мешавад. ина ман ина ҳама Фаберлик рафтаистам духтаро. дидем? Машаллоҳ, машаллоҳ, машаллоҳ. ина ма чӣ пӯшидам. имрӯз баромади ма беҳад баромади дароз мешава. беҳад аҷоибот видео мешава. азбаски ки видео дарози баъд нашава, насиб иншоаллоҳ навори оянда полностью баромад ма мемонам дар каналам. марҳамат тамошо кунед. фикри ақидаҳои худтона обязательно дар комментария бинависен. насиб иншоаллоҳ ба наздикӣ дуюм хонаи худам мехарам. барои хонаи худам аз интернет магазини любимый Василёк заказ кардагим. ҳозир дар давоми навор мемонам. обязательно тамошо кунед. навори оянда баромада мешава. тамошобинони азиз, ана боз ман заказома гирифтам. ана ай интернет магазини любимый Василёк. инами простинам ай ҳамуяй беҳад хушрӯай мада маҳқул. и заказо барои ана иқаш падарка ҳай иқаш полотенца барои хона гирифтам. барое ки ҳами полотенцара мефурам ки ҳами ҳар моҳ хатаби алиш кунӣ. полотенцаҳои дидем ки арзони махировни хушрӯ овардиян заказ кардам. ба худам дар як дамуд костюм заказ кардам. хай куда яктатаи майка заказ кардам. баъд бо 3 простин пододеяльник заказ кардам. 1 барои худам, 2 барои падарка. ҳозир ҳуй мекунем, нишон метим тона. сар мекунем ай майкаҳои кудако. ҳозир барои ами садик ай таги либосакошон пӯшиданда 2 навак гирифтам шуна 168 рубли. нигаҳ кунед чӣ хушрӯай бо хебеяй мулоимакай. ҳамун танарам амияти мулоимака пӯши чӣ хе роҳат мекуна хушрӯак. 168 рубли. инамиёра заказ кардам. иша барои духтари апам заказ кардам. барои духтари калониша заказ кардам.
ҳар вақте ки заказ кунам ба ёдам обязательно ягон чиз заказ мекунам, барои ки арзона, беҳад арзон. ҳамин либосош беҳад арзона, ҳам бо качествоа шуда ҷавобгӯя. барои ҳамиқа пеш ай Москва равим заказ кардагӣ будам, омадама гирифтам шуна. Ба якта пиҷама барои Мустафоро заказ кардам. Пиҷама садикда дора, гуфтам хабията дига навак барои бачаам заказ кунам. Мепӯша навак бо чи хеле хушрӯй. Ина хеле и 504 рубл ҳам пиҷамаш. Кати майкашай хебе мулоимакай киста дора бо хушрӯак. духтошонам хушрӯам. мигем супер качество. бай майкои бе осинаш мада чи қиматлай. Фотима дамозиро фақат ай ҳамиё мепӯшонам. ай таги платьяҳош Фотима дам мепӯшонам. нерам барои Фотима гирифтагӣ. ана исш барои хона, ина ис скатера гирифтам. Скатерам арзон, мақулум шид. расмоша мебинида дар устолчихе истодагиай. ҳамаша мебини. ҳамиха мебини бовар намеги ки сразу ай ҳамуам дошта бошам. скатерш беҳад хушрӯ. ина хали скатер якта гирифтам. кругли барои устали кругли. нигоҳ кунед чи хеле калони хушрӯай. лабош хеле сачоқча дора. фасонак машоаллоҳ. я устали кругли калон гирем. иё насиб иншоаллоҳ ҳамаш хонаҳои нав меравам. хабари хуш хона харидестам бо ягон шаҳри гармтар бурам, ягон шаҳри калони хушрӯ бурам. ҳозир мо дар момент дар деревни зиндагӣ дорем. бигем ки дар райони як қишлоқ зиндагӣ дорем, дар сексияҳош. анаки ниятам ки ягон шаҳри калон бурам, офиси хидмат бикушам. ана миёра ҳамаша барои ҳамин вай заказ кардастам. хонаҳои нав як бора ждат накунам. ҳар се ки заказ мекунӣ бо ждат накунӣ, то ждат накунам мегум. ино ҳамаш барои хонаҳои нав. полотенца барои кухни, набор. полотенцаҳошам арзонанд. набор гирифтам, сетта дора, яда упаковкаш сетта. рости гап вайёрам полотенцаҳорам барои хонаҳои нав гирифтагӣ. иҷаба ду намуд заказ кардагӣ будам. полотенца ина ҳаста. ана ёш вафелни боак инош бо хушрӯтаракош. се ки ҳаст дар ҳамуҷа дар болои устал мондагия. қати нархи навош ама интернет магазин силкаҳоша дар якум комментария закрипид мекунам. будрои тамошо кунед чи хелеш ки шумо да маҳқуле ҳам халиша заказ мекунед. анаи пиҷамарам рости гап маҳқулум шид. дар танаи гудак пӯшонда сурат гирифтагиян. маҳқулум шид заказ кардам. ирам барои Мустафо барои хона. пӯшидани хонаш барои ки баъд почакош манже дошт. ҳамқа хушрӯак истодагӣ буда танаи гудака. ман заказ кардам. ина барои хона заказ кардагим. барои ки пиҷамае ки садик бари хона намебиёриша. ҳамин рӯзи ҷумъа мебиёрем, мешӯем, бо рӯзи душанбе бурда мемонем. инам хе ба инаира барои хидмат заказ кардам. у каратина заказ кардагиам ҳамаш тинак будан. тинакак будан. и карат ғавзша заказ кардам. бурук бисёр дорум. бурукҳои ғавз бисёр дорум. толстовка бигем намехали чизи ғавзе ки остин дорак боша. ихалино бигем почти надорум. дрнуш начос дора нахе. чӣ хушрӯй машоаллоҳ. бурук ай ҳамин бурукша дига цвеча дорум. кати без рукавка иншоаллоҳ мепӯшимшак. размери 50 заказ кардагиам. баъд полотенцаҳошу карат барои очама заказ кардагӣ будам. маҳқулум шудам ростига. ҳар як упаковкаш дутаи дора. 600 чанд рубли, 601 рубли. ина калони хушрӯан. ина чи хушрӯа. машоаллоҳ. нахирования. дута дора ҳар як упаковкаш. ина иш сиёҳаш. иша муҳаммадҷон даметиен. хай бо полотенсаи нав дар хона хиёл мекунам ки хуб ай боя меҳмон мебиёяд. намаки ҳалолаки тозаҳак мемонӣ. насиб иншоаллоҳ
хонаҳои навмон ки гузаштем бо меҳмондор мешавем, бо подписчиков, бо духтаракҳои группа яке наздикӣ монда мешаванд, меҳмонӣ мебиёянд насиб иншоаллоҳ. ва бо инаиш мегӯям ки дар назарам камтар моддитар то лавош сачоқдорак маҳқулум шид. ин хеле лавакош ебини чӣ хел шувай машаллоҳ гилгилак дора. лавош хеле сачоқча. сачоқошам калони хушрӯа хол мекунам майдаи бадам баяй бизи бай инаи барои дастур қоқ кунак ана насиб боша ҳама ёра барои хонаҳои нав палтенсои нав ина ишам рӯ қоқ кунак. дар упаковкаш дутаи дорам атаношон астиги иш калон иш махирон ебне чашвай машаллоҳ насиб иншоаллоҳ бо ехаки я пачкаша бо апам да метим ана михел ана ҳози простин падазия мекоша рӯй мекунем да диван мекашам нишон метим то на гулоша маҳқултон шид заказ мекунем. ана и бигем ки диван простин падазиялники сафедакаш расми замбурак доштай дар диванҳои ҳаваё хеле расмош кашидагӣ видео кардагиан чӣ хела мебинем ҳавас мекунам. баи дивани ма як нимодамайку майдай ира бинеда чӣ хел ине падазиялникшай простина бине чӣ хел ай у тарафшам ҳамин қадар зиёдӣ мондагиан 205 евро заказ кардагиам. и падазиялникшай инаи бологи падазиялникшай инаи мигем ки болиштош инаи простинаш просто сафедай а падазиялникаш на папленай материалаш паплен заказ кардагиам. ҳами чанд намудча заказ кардам ҳами папленаш чиқа маҳқулум шид. папленаш мигем ки дастойни да хушрӯ мулоимак действительно папленай охи инам хали анаи диимаш нигоҳ кунед чӣ хушрӯи машаллоҳ ана гилоша бинай чӣ хел бугум нежный як гилош дарунаш простинаш ина хали сафеди треугольникай а падазиялникаш ина двухспальни так 100% хлопок диден беҳад чӣ хел бугум мягкий мулоимакай пат намегира мешӯи дигарам намеша баъд дарунаш ина мехел простин кати у параи падазиялникаш ина хали цветаю болош кати болиштош хали цвет мегум ку дивани ма майдаакай барои ҳамин қагане ки айди тарафш ина и тарафшам да замин кашолай ҳози и тарафшам нишон метим падазиялникша бине да замина ина и парашам ки то поёна ба ҳазир диванои калони хушрӯда мешаванд ино чӣ хушрӯи машаллоҳ ҳози ушам да диван мекашам нишон метим гиливайшам то хел мекунем дар ин диван накаши простин падазиялника ихи намефаҳми чӣ хелай барои ҳамин қад нашумода видео кардастам ки интихоб кунед. ана тамошобинони азиз ай ҳамада ина мишмада маҳқул шид ира бине чӣ хел хушрӯа ҳамин свети зард сафед ҳамин светои вообще яркира ма беҳад нағз мебинам. ин материалашда бо вообще гап надорум охи ман инаи дарунаш бигем ана ихе кунем хубтар мешавад. ин чӣ хел хушрӯа машаллоҳ аҷоибот фасон ишам двухспальни калонай заказ кардан бениҳоят осонай ина миёра мере да магазин бовар кунед 3,5-4 мегире бо миёяи сухланги ласан чӣ хелиян а ино паплен качественный фасон 2100 рубл 2200 рубл доставка мекунед то хонатона мебиёранд ҳам арзонай ҳам качественный хушрӯай ба мигем ки ба талабот ҷавобгӯяй да пушаймон намешавед заказ кунед. баъд бисёр мепурсед ки чӣ хел заказ кунем
дар ютуб бизане ки как заказать с Любимова Василка. Ҳама видеоҳош меброяд. Як бор тамошо кунед, ёд мегире. Чанд бор ман нишон додагим ки чӣ хел заказ кардан дар охири видеоҳом. Чанд видеое ки ами Любими Василка ман навор кардагим, охири видеоҳом да обязательно нишон додагим ки чӣ хел заказ кардан дар кора. Обязательно шумоям заказ кунед, на роҳҳои осонаш ҳаст, роҳҳои арзон, качественӣ ва истифода баред.